Зина. Қабл аз қабули қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросимҳо дар Ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷониби сокинони мамлакат дар баргузории маросимҳо ба хароҷоту исрофкории зиёд роҳ дода мешуд. Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон бо назардошти масъалаи нигаронкунанда ва баҳри пешгирии исрофкорӣ, сарфи беҳудаи маблағ, беҳтар гардонидани вазъи иқтисодиву иҷтимоӣ, молиявӣ ва коҳиш додани сатҳи камбизоатӣ дар миёни аҳолӣ 8 июни соли 2007 қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросимҳо дар Ҷумҳурии Тоҷикистонро қабул намуд. Қабули қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросимҳо дар Ҷумҳурии Тоҷикистон барои гузарондани маъракаҳои камхарҷ, гирифтани пеши роҳи исрофкорӣ барои мардуми шарафманди Тоҷикистон қадамҳои нахустин гузошт. Мо хоҳем ки дониш, тасаввурот ва тартиби гузарондани маъракаҳоро донем. Албатта бояд ки ба моҳият ва муҳтавои қонуни мазкур ҳар як моддаву боби он сарфаҳм равем, дониши казоӣ дошта бошем ва агар ба қонун хуб диққат диҳем, хуб сарфаҳм равем, албатта дар баргузории маъракаҳои худ ба ягон мушкилӣ роҳ намедиҳем. Таҳлилҳо нишон медиҳанд, ки қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросимҳо дар Ҷумҳурии Тоҷикистон барои коҳиш додани сатҳи камбизоатӣ, ҷилавгирӣ аз хароҷоти барзиёд ва аз байн бурдани расму оинаҳои барои миллати мо бегона натиҷаҳои назаррас ба бор оварда, вазъи иқтисодиву иҷтимоӣ ва молиявии сокинонро беҳтар намуд. Имрӯз аз қабули қонуни мазкур 10 сол сипарӣ гардид. Вақт ҳамчун довар собит сохт, ки қонуне ки бо иқдоми асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти маҳбуби кишвар Эмомалӣ Раҳмон пешниҳод гардид, албатта ба манфиати мардум буд. Агар дар хотир дошта бошед, маъракаҳое ки пеш аз қабули қонун баргузор мегардиданд, маъракаҳо то баргузории қабули қонун, махсусан маъракаҳои тӯи домодию арӯсӣ аз 3 то ҳафтаҳо идома меёфт. Имрӯз дар соат ва рӯзи корӣ гузарондани маъракаҳо умуман ба чашм намерасад. Маъракаҳо дар доираи соати муайян гардида ва теъдоди муайяни меҳмонон баргузор мегардад. Инчунин амалишавии қонуни мазкур ба кодекси андози Ҷумҳурии Тоҷикистон, яъне дар масъалаи рӯёндани андоз аз наворбардорон, ҳофизон ва тарабхонаҳо мусоидат намуд. Ин қонун барои мо ҷавонон саривақтӣ буда, бешак ба кам кардани хароҷоти молиявии ҳар як оила ва беҳбуд бахшидан ба сатҳи зиндагии аҳолӣ мусоидат намояд. Қонуни мазкур барои беҳбуд бахшидани сатҳи зиндагии сокинони мамлакат равона карда шудааст. Аммо бо вуҷуди ин ҳоло ҳам аз ҷониби бархе аз шаҳрвандон ҳангоми таҷлили ҷашну маросимҳо қонуншиканӣ ба назар мерасад. Мутаассифона ин гурӯҳ ба тақлиду пайравӣ аз маросимҳои хурофотӣ даст зада, то ҳанӯз ҳам дарк накарданд, ки риоя аз талаботи ин қонуни миллӣ чӣ манфиате дар пай дорад. Ҳамагон нағз медонанд, ки қонун қонун аст, санади меъёрию ҳуқуқӣ аст ва новобаста чӣ гуна шахс будан, қонун дар назди ҳама баробар аст ва ин чиз дар Ҷумҳурии Тоҷикистон хуб риоя карда мешавад. Ва имрӯз шахсоне ки мансабдор ҳастанд ё хизматчии давлатӣ ҳастанд, агар ягон моддаи қонуни мазкурро риоя накарданд, албатта ба ҷавобгарӣ кашида шуданд. Тӯли ҳамин солҳои гузашта мансабдороне буданд, ки меъёри қонунро риоя накарданд ва аз вазифа сабукдӯш шуданд ва инчунин маблағи ҷаримае ки муқаррар карда шудааст, онҳо ҷарима супориданд. Дар самти амалсозии қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросимҳо дар Ҷумҳурии Тоҷикистон аз тарафи Кумитаи оид ба корҳои дин, танзими анъана ва ҷашну маросимҳои миллӣ назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон як қатор тадбирҳои муайян андешида шуда истодааст. Таҳлилу санҷишҳо ва омӯзиши рафти иҷрои қонун аз фаъолияти комиссияи доимии маҳаллӣ ва бахшу вилояту шаҳру ноҳияҳо муайян намуданд. То имрӯз бо натиҷаҳои назаррас ноил бошем ҳам, вале ҳанӯз иҷрои қонун қаноатманд шуда наметавонад, ки камбудиҳо вуҷуд дорад. Тибқи маълумоти кормандони Кумитаи оид ба корҳои дин, танзими анъана ва ҷашну маросимҳои миллӣ назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон баъди қабули қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросимҳо дар Ҷумҳурии Тоҷикистон дар назди мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳру ноҳияҳои мамлакат 499 комиссияи доимии танзими анъана ва ҷашну маросимҳо ба фаъолият шурӯъ кард. Назорати пешгирии қонуншиканиҳо ва чора андешидан нисбат ба нафароне ки талаботи қонуни мазкурро риоя намекунанд, вазифаи асосии онҳо мебошад. Вақте ки ба қонуншиканӣ роҳ медиҳанд ва бо шаҳрвандон мо ҳам суҳбат мекардем, онҳо баҳона пеш меоранд, ки мо хабар надоштем ё ин ки огоҳ набудем. Ва имрӯз ман фикр мекунам, вақте расидааст, замоне расидааст, ки аз он огоҳӣ баҳонаҷӯӣ накунем. Ва имрӯз ҳар як ҷавон метавонад ба падару модари худ иброз намояд, ки он харҷҳои беҳудае, ки дар тӯй ё ин ки дар гузарондани маъракаҳо мо бояд исроф кунем, онро ба дигар тараф, яъне ба пасандозҳо дар бонкҳо метавонем истифода барем. Маблағе ки пасандоз мегардад, метавонем як тарафи камбудии дигари зиндагиамонро ба ҷо орем. Мушоҳидаҳо нишон медиҳанд, ки қисми зиёди аҳолӣ Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросимҳоро ба хушҳолӣ пазируфта, ҷашну маросимҳои худро дар доираи талаботи он баргузор менамоянд ва буҷаи оилаи худро ба ин васила ғанӣ мегардонанд. Зеро чуноне ки агар масалан 10 сол пештарро гирем, масалан мегирем тӯи хонадоршавии навхонадоронро. Тӯи оиладоршавӣ қариб дар муддати як ҳафта давом мекард. Дар муддати як ҳафта агар масалан гирем шаби ҳамон арӯсбиёронро, муддати гузаронидани тӯй тӯлонӣ буд. Илова ба ин майнӯшию пулчошиҳо буданд. Бинобар ин ҳама ин ба бетартибиҳои ҷамъият оварда мерасонд. Баъди қабул гардидани қонуни мазкур аҳамияташро дар он мебинам, ки куллан тағйир ёфтааст. Аҳамияташ дар он аст, ки бетартибиҳои ҷамъиятӣ кам шудааст. Вобаста ба он ки баъди ҳамин қонуни мазкур қабул гардид, сатҳи иқтисодии иҷтимоии мардум беҳтар шуд. На ҳар кас метавонист, ки масалан дар донишгоҳҳои хориҷи кишвар таҳсил кунад. Ин ҳам ба шарту ба шароити имрӯзаи ҳамун мардум таъсири худро албатта расонд. Яке аз воситаҳои асосие, ки барои гирифтани пеши роҳи қонуншиканиҳо мусоидат мекунад, ин бархурдор гардонидани аҳолӣ аз талаботу меъёрҳои Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросимҳо дар Ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. Ва ин масъала тақозо менамояд, ки масъулини соҳа дар шаҳру навоҳии мамлакат корҳои фаҳмондадиҳиро ба роҳ монанд ва бо сокинон пайваста вохӯриҳо баргузор намоянд. Дар худи раёсат мо як ҷадвали оморӣ дорем, ки ҳар ҳафта аз тамоми ҷумҳурӣ чӣ қадар рейдҳо, суҳбатҳо, вохӯриҳо, семинарҳо гузаронида мешавад, онҳо ба мо маълумот медиҳанд. Тахминан, масалан, дар ҳамин ҳафтае, ки сипарӣ гардид, дар ҷумҳурӣ 250 вохӯрӣ нисбати ҳамин қонун гузаронида шуданд дар тамоми ҷумҳурӣ. Ва дар ҳар як ҷамоат вақте ки ба мо ахборот пешниҳод менамоянд, ҳафтае нест, ки то 12, 13, 5, 8 вохӯрӣ нагузаронанд. Аз ин маълум мегардад, ки мутобиқи нақша чорабиниҳое, ки дар худи мақомотҳо таҳия карда мешавад, корҳои фаҳмондадиҳӣ, таблиғоту ташвиқот хуб ба роҳ монда шудааст. Ва имрӯз вақти он расидааст, ки мардум бояд ки бе фаҳмонидани касе бояд худ дарк кунад, ки пеши роҳи исрофкорӣ гирифта шавад. Мутобиқи маълумоти Кумитаи оид ба корҳои дин, танзими анъана ва ҷашну маросимҳои миллии назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар нимсолаи аввали соли 2016 дар миқёси ҷумҳурӣ 49296 ҳолати баргузории маъракаҳо ба қайд гирифта шудааст. Хароҷоти маросимҳо дар ин давра 185 777 000 сомониро ташкил дод. Агар ин нишондиҳандаҳоро то давраи қабули қонуни мазкур муқоиса намоем, мувофиқи ҳисоботи оморӣ, он замон барои баргузории ҷашну маросимҳо ба ҳисоби миёна 8750 сомонӣ зарур буд ва барои баргузории 49296 маърака беш аз 431 340 000 сомонӣ маблағ лозим меомад. Амалишавии қонун боз дар он дида мешавад, ки амалишавии қонун дар дастгоҳҳои давлатӣ, дар корхонаҳо бисёр хуб ба роҳ монда шудааст. Новобаста аз шакли моликият, корхонаҳое ки на камтар аз 30 нафар корманд доранд, бояд ки комиссияи ҷамъиятӣ таъсис дода шаванд. Новобаста аз шахси воқеӣ ва ҳуқуқӣ, яъне ки бояд ки амали қонун дар амал татбиқ карда шавад. Ва як чизро мехоҳам хотиррасон намоям, ки зимни қабули қонуни мазкур тамоми паҳлӯҳои ҳаёти зиндагии мардум ба назар гирифта шуда, мутобиқи талаботи замон қонун қабул гардид. Ва имрӯз шароите фароҳам оварда шудааст, ки на ҳар падару модар метавонад дар тӯи домодию арӯсӣ барои сайру гашти ҷураҳои домод ва дугонаҳои арӯс 10-15 мошин кироя намояд. Ва имрӯз хушбахтона бо шарофати ин қонуни мазкур 4 автомобили истифода бурда мешавад дар нонпазиву дар оростани дастархонҳо, яъне ташвишҳо зиёд буд. Имрӯз хушбахтона дар тӯли 3 соат дар доираи муайян гардида маъракаҳо баргузор карда мешавад. Ва имрӯз бо маълумоти Бонки Миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамасола пасандозҳои шаҳрвандон дар бонкҳо то 20-25% афзоиш ёфтааст. Аз тарафи ҳисоботҳои пешниҳоднамудаи Комиссияи доимии шаҳру ноҳияҳо дар 3 моҳи соли 2016 136 ҳолати қонуншиканӣ ошкор карда шудааст. Аммо дар 3 моҳи соли 2017 203 ҳолати қонуншиканӣ ошкор карда шудааст, ки 67 ҳолати он ба соли 2016 агар назар афканем зиёд мебошад. Бо амалӣ гардидани қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросимҳо дар Ҷумҳурии Тоҷикистон дар баргузории 1 309 816 маърака 825 309 сарчорво забҳ гардид. Барои ин миқдор тӯю анъанаҳо дар давраи то қабули қонуни мазкур эҳтимоли забҳи беш аз 1 964 000 сарчорво вуҷуд дошт. Бо назардошти кам забҳ гардидани чорво ба манфиати шаҳрвандон зиёда аз 1 139 000 сарчорво нигоҳ дошта шудааст. Амали қонун барои кам гардидани забҳи чорво шароити фароҳам мусоид овард ва барои нигаҳ доштани чорвои наслдеҳ мусоидат намуд. Имрӯз дар баргузории якуним маърака як чорво рост меояд. Яъне имрӯз мардум дар баргузории маъракаҳо аз дуконҳо истифода мебаранд. Забҳи чорво кам гардид. Қонуни мазкур ҳам барои фоидаи буҷаи ҳар як фарди имрӯза аст, барои фоидаи ҳар як оила аст ва ҳам барои фоидаи буҷаи давлат аст. Ҳоло ҳам ҳастанд нафароне, ки беҳуда харҷ мекунанд, беҳуда хароҷот мекунанд. Хуб мешуд, агар ҳамин хароҷотҳои беҳударо ба худи навхонадорон сарф мекарданд, ки шароити зисташон хубтар шавад, чунки ҳамин масъала низ имрӯз назаррас аст, боиси бекор кардани ақди никоҳҳо мекард. Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросимҳо дар Ҷумҳурии Тоҷикистон танзимкунандаи расму оинҳои миллӣ дар доираи талаботи муайян буда, давоми 10 соли гузашта ҷиҳати ҳифз намудани суннатҳои мардумӣ, гирифтани пеши роҳи хароҷоти зиёдатӣ ва дар ин замина баланд бардоштани сатҳи некӯаҳволии мардум мусоидат намуд ва дар ин ҷода саҳми ҳар як сокини соҳибтафаккуру дурандеш ва дорои ҳуввияти миллӣ ҷиҳати таъмини саодати рӯзгори худу дигарон, ки маҳаки асосии ин қонун маҳсуб меёбад, муҳиму ҳалкунанда аст. 10 сол сипарӣ мешавад, ки қонун дар бораи танзим ва ҷашну маросимҳо дар Ҷумҳурии Тоҷикистон қабул шудааст ва дар ин 10 сол дар ҷумҳурӣ, дар ҷомеа дар ин раванд дастовардҳои хеле назаррас ҳам ба миён омад. Масалан, мувофиқи маълумотҳои оморӣ, агар пеш аз қабули қонун умуман дар миқёси ҷумҳурӣ ба ин ҷашну маросимҳо 10 миллиард сомонӣ пул сарф карда шавад, ҳозир атрофи 4 миллиард сомонӣ сарф карда мешавад. Ва умуман муҳимияти қабул кардани ин қонун аз худи ҳаёти иҷтимоӣ ва иқтисодии мардуми мо пайдо шудааст. Ва боз як чизро ман қайд кардани ҳастам, ки ин қонун зодаи истиқлолият буда, умуман дар таърихи таҷрибаи қонунгузории Ҷумҳурии Тоҷикистон ин нахустин ҳаст ва аҳамияти минтақавӣ ҳам дорад. Бисёр мамлакатҳо ҳозир ин қонунро омӯхта истоданд ва ҳатто дар бисёр мавридҳо инро аз ин истифода ҳам мебаранд. Ва умуман дар тӯли солҳои охир маълум мешавад, ки дар ҳаёти ҷомеаи мо ин бисёр ҳам нақши калидиро мебозад. Зоҳирпарастию исрофкорӣ оқибат касро ба қашоқию камбизоатӣ мерасонад. Бетарафию нодида гирифтани ҳолатҳои қонуншиканӣ низ ҷиноятест баробар ба худи қонуншиканӣ. Дар раванди татбиқи амалишавии Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросимҳо дар Ҷумҳурии Тоҷикистон бояд дастаҷамъона ташаббус гирифт.